як вақтҳое бояд худатро ба бехаёлӣ бизанӣ. бехаёлии тамоми одамҳое ки дӯстат надоранд. бехаёлии тамоми корҳое ки мехостӣ бишавад, аммо нашуд. бехаёлии ҳар кас ки имрӯз вориди зиндагият шуду, фардо рафт. бехаёлии талошҳои бенатиҷаат. бехаёлии дӯст доштанҳои бесамарат. вақте касе дӯстат надорад, исрор накун. вақте касе барояд вақт надорад, худатро базор дар барномаҳояш ҷо надеҳ. зиндагӣ ҳамин аст. шояд ту барои ҳама вақт бигзорӣ, вале қарор нест ки ҳама дӯстат дошта бошанду барояд вақт дошта бошанд. шояд ки баҳонаҳояшон барои фирор туро қонеъ накунад. гоҳе фақат бояд лабханд бизанӣ ва рад шавӣ. бигзор фикр кунанд ки нафаҳманд.